ҳампаймонҳои Алексей Навалний пешвои мухолифини Русия мегӯянд, осори заҳри фалаҷкунандаи асабро дар зарфҳои оби минералӣ дар утоқаш дар меҳмонсарои шаҳри Томск пайдо кардаанд. онҳо меафзоянд, Навалний дар меҳмонсаро заҳролуд шуда буд, на дар фурудгоҳи Томск тавре дар ибтидо тахмин мешуд. дар як навори видео ки дар шабакаи Инстаграм нашр шуд, ҳампаймонҳои Навалний таъкид мекунанд, ки онҳо аз бемории ӯ огаҳ шуда фавран ба меҳмонсарои Ксандер омаданд, то шаҳодатҳоро аз утоқи зисташ бо худ бибаранд. Навалний 44сола аснои парвоз аз Томск ба Москав бемор шуд ва ӯро ба шифохонаи шаҳри Омск бурданд. Алексей Навалний сипас барои муолиҷа ба бемористони Шарите дар Олмон интиқол дода шуд. ташхиси табибони Олмон, Фаронса ва Шветсия нишон додааст, ки ӯ бе ягон шакку шубҳа аз заҳри қотил аз гурӯҳи Новичок заҳролуд шудааст. Русия бо ин изҳорот мувофиқ нест ва мегӯяд, шаҳодате вуҷуд надорад, ки Навалний бо Новичок заҳролуд шуда бошад.